Додистони сухдалаҳи мудири ошхонаи маъруфи Муҳаммад ки мурғҳоро зинда ба зинда дар афғани бирён мепухт парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Мақомот мудири ин ошхонаро барои таҳия ва фурӯши ғизои ба саломатии инсон зарарнок айбдор эълон мекунанд. Муҳаммад Али Пардазода, як масъул дар Додистони вилояти Суғд гуфт, ташхиси заррабинӣ дар таркиби гӯшти мурғе ки ин ошхона дар шароити ғайрисанитарӣ мепухт, ангезаҳои ба саломатии инсон хатарнок ошкор шудааст. Ва афзуд, нисбат ба мудири ошхона Файзулло Алимов парвандаи ҷиноӣ боз шуд. Додситони мудири ошхонаи Муҳаммадро бо моддаи 209 кодекси ҷиноии Тоҷикистон, яъне истеҳсол, нигоҳ доштан, интиқол ё ба соҳибияти каси дигар додани мол ё маҳсулот, иҷрои кор ё хизматрасоние ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, муттаҳам намудааст. Ин модда ҷарима ба андозаи аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳои ҳаддиаққал ё то 2 соли маҳрум сохтан аз озодиро пешбинӣ мекунад. Дар замони тафтиши парванда ошхонаи Муҳаммад ки миёни сокинон ба номи Мурғи Ором маъруф аст, бо қарори мақомот баста шудааст. Файзулло Алимов, мудири ошхонаи Муҳаммад, замони тафтиши парванда дар озодӣ ба сар мебарад. Ӯ рӯзи 11 июн дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, аз моҷарое ки дар ошхонаи замони сермуштариашро баст хеле мутаассиф аст. Парванда алайҳи мудири ошхонаи Муҳаммад ҳоло дар Додистони мавриди тафтиш қарор дорад. Дар ҳамин ҳол Файзулло Алимов мегӯяд ба ислоҳи ҳолати беҳдоштии ошхонааш ва барқарор кардани маъруфияти пешинаи он саъй дорад ва умедвор аст дари ошхонаашро дубора боз кунад.